1 сентябр муборак. Мегум, ами Фаррух дина набуд, руша сиёҳ дошт, отаме, отаме гуфтеса буд, мара дига душмон накунед. Ирӯз хати моира чили оташа ҷашн гирифтся. Я вақт зорат мекардам, ки нара, аҳози бошад, дар кор нест, монданои ба миннатат хиёнаткор. Я не хочу, Фарух, я люблю тебя, пожалуйста. Тоба кардам, худо бизанад рӯ сиёҳ. Гуфтам, ку Фаррух, рӯта сиёҳ мекунӣ, дай руд маълум буд, ӯ гирои ту дурӯғай, ту беақлӣ пад. Дӯстон, либосҳои Малик, Эмир ва Абуро пешкашатон мекунем, ки аз матои Туркия буда, истеҳсоли Кавказ мебошанд. Барои мардони ҳақиқӣ ва стили мардонагӣ. Материал лёни ғафз буда, размерҳо кам мондаанд. Барои фармоиш худи ҳозир дар ватсапи рӯи экран буда нависед ва барои тамошои дигар либосҳо ссылкаи телеграм-канал дар зери видео. Намедонам, тара чӣ намуд, бифаҳмонам. Гаштаам биги хати моира, ма оянда та бинем, чӣ гап мешавад. Ин моирара мегирӣ, я турки говдаара сарша хӯрд. Туркам ба фикрам дадаши дид, Фаррух бача ёш. Ҳамира биги моира. Зебите дора ҳами далбаёб. Ҳар дадам ҷинси. Боварам ку, ин ҳамин ҳар дад мезебем ба ҳамдигарӣ. Мепӯшум костюм бруки бренди 580 сумаи аксияма мепӯшум, фасон мекунам, мактаб мерам, барақасти ҳамсинфом анамхе костюм брук пӯшидагӣ, анамхе соатҳои брендира дар дастам мекунам, ҳамсинфора месӯзонам. Салому алейкум, подписчикони ҷони ҷони ман. Ман ин рӯзи 1 сентябрро ба тамоми кӯдакони рӯи олам табрик мегӯям. Майли, хайр, подписчикони ҷони ҷони ман.